Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракату. Бародарони азиз, Аллоҳ ҳамаи шуморо баракат бита. Ина маблағи ҷамъкардагӣ, ина ба дасти модар пула расондем. Аллоҳ ҳамаи шуморо баракат бита. Пули маблағи ҷамъкардагӣ модарҷон 419,166 рубл. Ҳамаш хайри шумо. Ина модар расон балинса даем. Модар да ҳаққишон як дуо кунем ҳамаш. Худои бародарои исломие ки мисол ҳамиқан барои ман хизмат кардам. Худо нигаҳбон шуд, хайр ва ёри Парвардигор қабул кунад. Ина бародаро омадем балниса, личениро сар кардем. Модарҷон, личени иншаллоҳ сар шид, хуб мешавад. Насиб, шукронаи Парвардигор. Раҳмат ба бародарои исломие ки мисоли қадар ёрдам доданд. Ай ҳамин рӯз муолиҷа. Ай ҳамин рӯз мисол тавбата сар карданд. Худо нигаҳбонтон шавад. Парвардигор хока гирен зар шавад. Мо балниса даем бародаро Мо иншаллоҳ. балниса даем. Бале. хайри кардатон қабул шавад. Раҳмати калон ки мисол мара даи шаҳри ғарибӣ напартохтем. Амин. Худо нигаҳбонтон шавад. Парвардигор дар паноҳ раҳмат бародарои аҳли ислом ки мисол дар ҳамин вақти зулумати ман, мисол дар вақти касали ман мара нигоҳ кардем, мисол беназорат намондем, мисол иқадар ёрдаме ки шумо кардем, ҳеҷ вақт ман фаромӯш намекунам. шукронаи Парвардигор мекунам ки бародари аҳли исломе ки дар ҳамин шаҳрҳои муҳоҷир мегарданд, мисол худо нигаҳбоншон шавад. хайри кардагишона худо баракат битиҳасона, хайри кардагишона Парвардигор қабул кунад. раҳмати калон мана ирӯз мисол балниса рафтем, мисол тавбата сар кардем. худо хоҳад ба дуои шумо мумкин ки ман нағз шавам. Парвардигор бо худаш мисол шифоша метиҳад. раҳмат бародароё, раҳмати худо маро фаромӯш накардем. раҳмати худо. илоҳи омин. Парвардигор и хайру саховате кардем. худо нигаҳбонтон шавад. И хайру саховате кардем, мисол Парвардигор дар қабул кунад. раҳмат, раҳмати калон. Парвардигор модаратон ғаму чия набинанд. саҳат саломат ай ҳам мисол ай ҳам муҳоҷирон ба назди фарзандотон, ба назди падару модаратон хеста раванд. худо нигаҳбонтон шавад бачаҷонам.